салом дӯстон, айни замон дар назди эстакадаи 82 микрорайон қарор дорем, ноҳияи Сино. Дар инҷо худи эстакада ва рост роҳ ба сӯи Қараболо. Дар инҷо таваллудхона 102 микрорайон ва гардиши 112 микрорайон. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёре баъд гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 14 ошона иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар 8 ошонааш ҷойгир аст. мана ҳамин падиест. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 76 метри квадратӣ дар 8 ошонаи бинои навастройда. худи бино аз 14 ошона иборат мебошад. бино дар назди рӯи калон ҷойгир аст. трезои хона рӯи калонро нигоҳ мекунад. дӯстони азиз, хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмир аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаги карда нест. дӯстони азиз, хона ба пуррагӣ таъмири нав дорад. навбодмона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шуруъ мекунем дӯстони азиз. дар ин ҷо хеле ки мебинед даромадгоҳ мебошад. прихожа, роҳро аст. дӯстони азиз, меҳмонхона, ошхона, ҳоҷатхона бо ҳамон ва ҳуҷраи хоб. аз меҳмонхона шуруъ мекунем. меҳмонхона дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед бениҳоят як маҳсулоти калон дорад. трезои хона чӣ хеле гуфтем тарафи рӯи калонро нигоҳ мекунад. дӯстони азиз, хона байни эстакадаи 82 ва гардиши 112 микрорайонда ҷойгир мебошад. минтақаи беҳтарин аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯтакхона, масҷидҳо ҳамашон дар наздики хона қарор доранд. таваллудхонаам дар назди хона қарор дорад. ин ошхона системаи вентилятсия дорад. дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ва ин бошад ҳамон ҳоҷатхона бо ҳамон низ системаи вентилятсия дорад. дӯстони азиз, ва инчунин тёпле полам дорад. дигар ҳуҷраҳо бошад атаплени дорад. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳуҷраи хоб аст. дӯстони азиз, дар ҳуҷраи хоб чӣ хеле ки мебинед теғзонаам ҳаст. нархи хона бошад 880 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. хона хонаи нав аст. дӯстони азиз, якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.